Салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародарон, салом алейкум ба кулли мардами тоҷик. Чӣ гуфтанем бародарҷоно? Имрӯз мо як бениҳоят хабари хуш дорем. Яъне авиакасаи Оятҷон ба любой давлат шумо мехоҳед сафар кунед. Просто як бор ин ҳамин номерое ки мо ин ҳамҷада мемонем, дар ин ҳамин номерое як бор алё кунед Оятда. Билет бениҳоят арзон ва бо нархи дастрас. Агар айноми канали Коля Таҷик гап мезанед, иншааллоҳ скидкаи хуб. Просто шумо як занг задан билеттон оформ мекунам, мепартояд. Одами боварии хидмаи бисмиллоҳир-раҳмонир-раҳим ягон гар фреб намекунад, дурӯғ намегӯяд. Сами главни бе ягон фреб, бе ягон дурӯғ ҳамин бародарда ҳатман занг занед. Салом алейкум дӯстон, салом алейкум ба кулли мусулмонони рӯи олам. Аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунам бародаро. Як бародармон ба мо муроҷиат кард ки аз соли 2002 сол падараш аз хона бедарак шуда то из Москва омада шаҳри Химки. То ба ҳол ягон хат хабарш нест, ягон звонок нест, ягон бор занг задаги нест, ягон каса. Бародарҷоно, ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам, ному фамилияш Насриддинов Самардин, ҷои истиқомат дар шаҳри Исор Дайан Нилу мебошад. Бародаро, ай ҳама эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин видеоро падиница кунед, лайк гузорен. ҳамин бародар пайдо шава, фарзандаш бениҳоят кофтаст. Хеле сол шуд мегӯяд ки ман дар кофтукоби падарам ҳастам. фикр мекунам агар кадоме ки медонад ки ҳамин бародар дар куҷоя ё ки дар ягон турма боша ё ки дар ягон мақсад ягон кас медонад, ҳатман ба номераи ҳамин бародар занг занед. мақсад бигир ба ҳамин бародар ки мақсад ҳамин шахс падарта пайдо кардем. боқӣ сарбаланд, хонаобод, зинда ва саломат. Комментарияи хуб аз Орсун.